ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. мо боша наворро оғоз мекунем. дӯстон, барои шумо беҳтарин хабар. акнун шумо метавонед аз ширкати шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро бо нархи арзон ва сифати олӣ дастрас кунед. доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, дарди дил, дарди меъда, пастаҳо барои хунукзадагӣ, барои қавӣ кардани мардонагӣ, барои шахсоне ки фарзанд ёфта наметавонанд, равғани усма, хилба, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо, шампунҳои гиёҳӣ. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро бо нархи арзон дастрас кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам канали моро дастгирӣ мекунед. чанд рӯз пеш менеҷери машҳур Али Абдулазиз дар яке аз интервюҳои худ гуфта буд ки ба баргаштани Ҳабиб Нурмагомедов боварӣ дорад ва Али гуфта буд ки агар Ҳабиб баргарда ва дар вазни миёна баромад кунад, пас ӯ худи ҳозир чемпион Исраил Адесанияро шикаст дода метавонад. ва бо ин суханҳои Али Абдулазиз бисёри мухлисони муҳорибаҳои омехта розӣ шуданд ва ин саволро ба худи Ҳабиб Нурмагомедов доданд ва ӯ чунин ҷавоб дод: оё ман бо ин чиз розӣ ҳастам ё не? Не, розӣ нестам, чунки ман дар вазни миёна намеҷангам ва бо ӯ ман ҷангиданӣ нестам. ҳозир вақти ӯст ва кӯшиш накунед ки ин чизро аз ӯ гиред. ӯ аллакай 3-4 сол мешавад ки чемпион аст ва ман фикр мекунам ки ӯ сазовори эҳтиром аст. мо набояд чунин рафтор кунем, гӯё ки як ҷангвари вазни сабук ӯро ба осонӣ зада метавонад. албатта ки мо метавонем дар зал гӯштин гирем. ман бо ҷанговарони вазни вазнин, нимвазнин ва ҷанговарони вазни миёна гӯштин гирифтагиам. нагӯянд ки ман ӯро шикаст медиҳам. ман чунин суханҳоро гуфтагӣ нестам. ин суханҳоро одамо мегӯянд ва ман бо ин чиз розӣ нестам, гуфтааст Нурмагомедов. бале дӯстон, ин гуна суханҳо ноҳурматӣ нисбати чемпион Исраил Адесания аст ва Ҳабиб бо ин суханҳои худ фаҳмонда дод ки ӯро эҳтиром мекунад ва чунин суханҳоро гуфтан дар кор нест. ҷангвари топи вазни ниммиёнаи UFC Шавқат Раҳмонов гуфт ки ӯ аз Ҳамзат Чимаев дида дар ҳама мавқеъ бақувваттар аст. ман дар ҳама мавқеъ аз ӯ дида бақувваттарам. ғам нахӯрен. вақт ҳамаи чизро нишон медиҳад. ман бо ӯ муҳорибаи 5 раундаи чемпионӣ гузарондан мехоҳам. барои ман ин чиз хеле шавқовар аст. Чимаев рақиби оддӣ аст. ӯ ҷангвари хуб аст, аммо ман фикр намекунам ки ӯро зада намешавад. ӯ ҳозир дар хайп аст. ин чиз барои одамон шавқовар аст. одамони шикастнодиҳанда нест, ҳамаро шикаст дода мешавад. шумо муҳорибаи ӯро бо Бёрнс дидем ку? пеш аз ҳамон муҳориба Ҳамзат гуфта буд ки ягон зарба сар намедиҳад, аммо дар ин муҳориба ҳама дид ки ӯ чанд қадар зарба сар дод, гуфтааст Раҳмонов. дӯстон, вақтҳои охир Шавқат Раҳмонов оиди Ҳамзат Чимаев бисёр гап мезанад ва албатта ки худи Шавқат ин корро намекунад. ба ӯ чунин саволҳоро медиҳанд ва ӯ ҷавоб медиҳад ва ин маънои онро дорад ки ба бисёриҳо ин муҳориба маъқул аст ва шояд ки дӯстон онҳо дар ояндаи наздик дар қафас вохӯранд. довталаб барои камарбанди муваққатӣ вазни миёнаи Eagle FC Гамзат Хирамагомедов гуфт ки нияти чемпион Фаридун Одиловро ба нокаут роӣ карданро дорад, то ин ки даҳони хетерҳое ки аз пушти Фаридун гап мезананд маҳкам кунад. баъди муҳориба бо Ермеков бо Фаридун ҷангидан мехоҳам. аниқ ман ғолиб мешавам. мехоҳам даҳони хетерҳое ки аз пушти ӯ гап мезананд маҳкам кунам. онҳо маро ба дод оварданд. қариб дар ҳама ҷо менависанд, аммо ман кӯшиш мекунам ки нахонам. дар ҳама ҷо онҳоро маҳкам мекунам, аммо ба ин нигоҳ накарда боз менависанд. чизҳои бемаъне менависанд. ақаллан ягон чизи хуб менавиштанд дигар гап. менависанд ки Одилов терминатор аст, ӯ туро мехӯрад, туро мекушад, медаронад, гӯё ки ӯ ягон ҷангвари сатҳи фантастикӣ бошад. барои ман шавқовар аст. чӣ гап мешавад агар ки ман ӯро ба хоб роӣ кунам? барои ин корро кардан ман ҳамаи корро мекунам. барои ӯро ба хоб роӣ кардан фикр мекунам ки танҳо ман Фаридунро манъ карда метавонам, гуфтааст Хирамагомедов. хотиррасон мекунам ки аллакай рӯзи 16 июл Гамзат Хирамагомедов ва Даврен Ермеков барои камарбанди муваққати вазни миёнаи Eagle FC меҷанганд ва ғолиби муҳорибаи онҳо бо чемпион Фаридун Одилов вохоҳад хӯрд. дӯстон,
фикр мекунем ки агар Гамзат Давренро шикаст дода тона, пас муҳорибаи ӯ бо Фаридун хайпи хеле калон ҷамъ карда метона ва муҳорибаи онҳо муҳорибаи хеле шавқовар шуда метона. ба фикри шумо дӯстон, Гамзат Фаридунро манъ карда камарбанди ӯро гирифта метона ё ин ки Одилов ӯро бе ягон мушкилӣ мезана? ҳатман фикротонро нависен, дар канал обуна шавен. Барои дастгиритон ташаккур дӯстон. То бозид хонободу сарбаланд бошен.